мехоҳед ки ҷашни соли навии шумо хубу хотирмонд бигзарад. пас мо дар ин самт ба шумо кӯмак мекунем. шумо метавонед бо даъвати бобои барфӣ ва барфак чорабинии соли навии хешро рангин сохта бо тӯҳфаҳо таби фарзандону пайвандони хешро болида созед. телефонҳо барои маълумоти бештар 92 945 10 15 ва 100 20 33 03. такрор мекунам 92 945 10 15 ва 100 20 33 03.